салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. нахуст мехоҳам шуморо ба рӯзи иди мардакӣ табрик кунам. бароятон пеш аз ҳама саломатӣ ва хушбахтӣ мехоҳам. акнун дар бораи Луис Суарез мегӯем. Не, ӯ дар артиши шӯравӣ хизмат накардааст ки мо ӯро табрик кунем. мо дар бораи он мегӯем ки ӯ нисбати чанд ҷузъиёти рафтанаш аз Барса ва албатта дӯстиаш бо Месси нақл кард ва дар бораи дигар хабарҳо низ суҳбат мегузаронем. дар ягон ҷо баъз ӯ шинед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, аллакай рӯзи 24 феврал Барса дар доираи Ла Лига дар майдони Камп Nou Элчеро пешвоз мегирад. агар дар ин бозӣ дастаи каталонӣ ғолиб наояд, то дар пеш ғолиб омадани шогирдони Куман хело душвор хоҳад шуд. зеро баъди Элче Барса ду бозӣ пайҳам бо Севилья дорад. яктоаш дар доираи Ла Лига, дигараш бозии ҷавобӣ дар Кубоки Испания. баъди ин бошад дар Лигаи Чемпионҳо бо ПСЖ. шумо дӯстон чӣ фикр доред? дар ин 4 бозӣ Барселона дар чанд тоаш ғалаба мекунад? дӯстони мо аз 1xbet дар бозӣ бо Элче ба ғолибияти дастаи каталонӣ боварӣ дорад. аммо ман 3000 рубл дар он ставка мемонам ки дар якум тайм Барса ҳадди ақал 2 гол мезанад бо коэффициенти 1.10. шумо бошад интихоботонро худатон кунед ва агар ба ссылкаи комментария БУДА дароед, то дӯстони мо барои ҳар як иштирокчиёни нав бо промокоди Барсатиҷӣ дар аввалин ставкаи кардагиатон $100 бонус медиҳад. имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. аз Барселона рафтан барои ман қарори хубе буд. баъди он чи ки бо ман дар мавсими охир рух дод. аз ҳама мушкил оилаи маро боваркуноидан мушкил буд. охир онҳо тӯли 6 сол дар Барселона зиндагӣ карда дӯстони нав ёфта буданд. аз ҳама зиёд маро он чизе ғамгин кард ки роҳбарияти клуб маро пиракӣ гуфта пин доштанд ки ман дигар дар сатҳи пешин бозӣ намекунам. ман таофут дар муҳитро намебинам, зеро ин ҷо аз як даста ба як дастае мегузарӣ ки ҳарду дар як чемпионат бозӣ мекунанд. замоне ки ман дар Гронингена ба Аякс гузашта будам, ҳамчунин таофути муҳитро эҳсос накарда будам. аммо фарқияти кул дар замоне буд ки аз Ливерпул ба Барселона гузашта будам. ман дар чемпионати Испания хело зиёд бозӣ кардам ва ҳоло дар Атлетико нороҳат нестам. албатта бо аҳли оила ёди рӯзҳои гузашта мекунем, аммо мо бояд ба оянда ба назари нек нигарем. ман он ҷое ки нодаркорам хушбахт буда наметавонам. ҳозир оилаи ман мебинад ки ман чӣ қадар хушбахтам. дар Барселона бояд бисёр чизҳо тағйир меёфтам ва ман ба ин розиам. маро усули рафтанам аз даста ташвиш медиҳад. ман ҳамеша кӯшиш мекардам ки сатҳи худро нигаҳ дорам, аммо осон нест тӯли 6 сол дар як сатҳ бозӣ кардам. фикр дорам ки сазовори эҳтиром будам вақте ки маро гуфтанд ки дигар ба ту ниёз надорем ва ман қарор додам ки ба Атлетико биравам ва нишон бидиҳам ки ба чӣ қодирам. қарори ба Атлетико гузаштан қарори худи ман буд. ман дар сину соле ҳастам ки худам қарори куҷо бозӣ карданамро худам мебарорам. ман қарори рафтани худамро мефаҳмидам агар ба талабот ҷавобгӯ намебудам. охир ман ҳар мавсим то 20 гол мезадам ва ин натиҷа баъди Месси беҳтарин буд. дар Барселона бозӣ кардан кори саҳлу содда нест. ман дар Барселона ягон вақт ба худ шубҳа надоштам. мавсими охирини ман бо назардошти ҷароҳатҳо хело мушкил буд, аммо ман ҳамин вақт низ ба худ боварӣ доштам ва боварӣ доштам ки дастаро кӯмак карда метавонам. фарқияти зиёде миёни мураббиён намебинам. гоҳ мо камтар машқ мекунем. дар Ливерпул ва мунтахаби Уругвай ман маҷбур будам ҳамаи минтақаи ҳуҷумро тай кунам. ҳозир бошад ман камтар медавам ва ҳушам ба он аст ки ман лидери даста бошам. Гризман албатта осон нест ба Барселона омадану сатҳи пешинаро нигоҳ доштан, аммо дар чанд бозии охир хело олӣ бозӣ кард. гумон дорам агар боварии мураббӣ ва ҳамдастаҳо бошад, ӯ ба чизе мушарраф мешавад. Месси тамоми олам дар бораи муносибати ману Лео медонанд. ман даврони бо ҳам будану на танҳо дар бораи футбол, балки атрофи зиндагии суҳбат карданро низ ёд мекунам. фарзандони мо бо ҳамдигар дӯст шуданд, аммо мо медонистем ки як рӯз мебоист ҷудо шавем ва барои ин омода будем. чӣ фарқ ки ӯ дар 33 аст ё 35? ӯ ҳама вақт дар сатҳи баланду боло бозӣ мекунад. ки бештар маро ёд мекунад, Месси ё Барса? ин суолро албатта аз Лео пурсидан дар кор. албатта мураббӣ маро ҳаргиз ёд намекунад, аммо Лео рафиқеро ёд мекунад ки ҳар рӯз дар бараш буд. ростӣ нисбати ҳамин бача сахт беадолатӣ кардан. ҳар гоҳ ки Барса бой диҳад, бобои ғулом мегӯяд ки Барсаро беэҳтиромии Суарез зад. имрӯз як ида бозингароне ҳастанд ки на натиҷа нишон медиҳанду на ба сатҳ ҷавоб мегӯянд. ина якташ гуфти бобои ғулом инами Лангле. ана акнун дар бораи ҳамин Лангле мегӯем. Ланглее ки дар бозӣ бо Кадис қариб ҳамаро шарманда кард. бо эҳтимоли зиёд Барселона Ланглеро дар трансфери тобистона ба фурӯш мемонад, менависад Диарио Спорт. дар
клуб мефаҳманд ки бозингари фаронсавӣ хело зиёд иштибоҳ мекунад. Ин ҳама махсусан баъди бохти 8-2 аз Бавария маълум гашт. Лангли дар ҳайати Барселона 32 бозӣ дар ҳама гуна мусобиқаҳо гузаронида ва қариб ки дар ҳамаи бозиҳо ба хатогӣ роҳ медиҳад. Дӯстон, оё шумо розиед ки Климан Лангли фурӯхта шавад? ҳатман андешаҳои худро дар комментария нависед. Мо бошад мегузарем ба дигар хабарҳо. Бародарон, шумо шунидед ки Маурисио Почеттино оид ба Месси ва Мбаппе чӣ гуфт? Ӯ ба ин саволи ба гуфти он мардак провокатсионӣ ҷавобе дод ки просто класс. Аз Почеттино пурсиданд ки Месси зур аст ё Мбаппе. Дар ҷавоб ӯ гуфт ки ин саволи тамасхуромез аст, аммо ман ба он ҷавоб хоҳам гуфт. Албатта Мбаппе бозингари ҷавони болоёқати ПСЖ ва ҳатто чемпиони ҷаҳон аст, аммо барои ба Месси расидан ӯ бояд кори зиёдеро анҷом кунад. Ана инро ҷавоби боақлона мегӯянд. Дӯстон, оё шумо боварӣ доред ки Мбаппе дар оянда ба сатҳи Месси мерасад ё ба Месси ҳеҷ кас баробар шуда наметавонад? ҳамин мардак ақаллан худаш медонад ки куҷо меравад. Якдам Барса омаданӣ мешавад, якдам Ювентус, ина боз Милану Интер рафтанӣ аст. гуфти қурбонманди бачаи акаи ҷалил ба фикрам полни аробаша гум кардааст. Агар нафаҳмида бошед, мегӯям ки ин суханҳо ба домоди раҳматии акаи Диего Марадона тааллуқ дорад. худи Агюро дар як суҳбат гуфтааст ки намедонад ки дар охири мавсим ба куҷо мегузарад. Сити бошад аллакай ҷойгузини ӯро дар даста пайдо кардааст. Агюро тобистони соли 2011 аз Атлетико Мадрид ба маблағи 40 миллион евро гузариш карда буд. Шартномаи ӯ бо Ман-Сити 30 июни соли 2021 ба анҷом мерасад. мавсими имсола ӯ дар ҳайати даста ҳамагӣ дар 9 бозӣ ширкат намуда 2 гол ба самар расонидааст. 2 феврал хабаре нашр гашт ки Агюро таи 3-4 ҳафта дастаро кӯмак карда наметавонад. ҳамин бача ростӣ баъди ҳамин коронавирус дигар ба худ наомад ки наомад. дӯстон, чӣ хеле ки медонед ширкати Азия Маркет тӯли чанд моҳ мешавад ки бо бисёри блогерҳои машҳур ҳамкорӣ мекунад. ва Азия Маркет ҳамеша дар фикри муштариёни худ аст. ба ҳамин хотир Азия Маркет аз имрӯз сар карда то рӯзи 24 феврал бахшида ба рӯзи артиши миллӣ дар ҳамаи дороҳои худ 15% таҳфиф мекунад. дороҳо барои фарбе ва харобшавӣ, барои риши мӯи сар барорӣ, барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ ва боз дигар дороҳои гиёҳӣ ва оригинал. шумо метавонед худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада ҳамаи дороҳои ширкати Азия Маркетро бо таҳфиф 15% харидорӣ кунед. ҳамин немисҳо ахир Педриро мехаранд. Мундо Депортиво гуфтани рӯзнома дар ҳамин бора навиштааст. ба гуфти ҳамин рӯзнома Бавария барои ба даст овардани Педри каму ҳам не 40 миллион евро пешниҳод карданд. шояд Барсаро ин пул кам буд ки ин пешниҳодро рад карданд. хотиррасон мекунем ки Барселона ин нимуҳофизатгари Лас Палмасро тирамоҳи соли 2019 ба даст овард. қимати шартномаи Педри ҳамагӣ 5 миллион евроро ташкил мекард. ана инро дар гузарои мо ҷалобӣ мегӯянд. охир наход як мардакро 5 миллион бихариву дар болоаш 35 миллиони дигар монем. дар мавсими ин сола Педри дар 22 бозӣ 2 гол зада 2 паси натиҷаовар додааст. ба ҳамин тамом дӯстон, як бори дигар иди мардакӣ муборак бошад. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.